қаҳрамони навбатии барномаи якрӯзи варзишгар Алишер Каримов варзишгари намуди варзиш унифайти ғайрикасбӣ мебошад. аз рӯи анъанаи оилавӣ ӯ ҳар субҳ дар соати 7 бо волидон наҳорӣ менамояд ва баъдан ба толори варзишӣ меравад. тамринҳояшро Алишер аз соати 8 оғоз менамояд. вобаста ба тамрину нақшаи якрӯзаи қаҳрамони имрӯзаи барнома каме бадтар ҳарф хоҳем гуфт. ҳоло бошад таваҷҷӯҳ намоед ба корномаи варзишии Алишер Каримов. пас аз иштироки муваффақона дар мусобиқаҳои дохилӣ номи Алишер миёни варзишгарони дастаи мунтахаб ҷо карда шуд. ин ӯро водор намуд ки тамринҳоро минба дарду баст гузаронад. соли 2016 Алишер ба ҷоми ҷаҳон ки дар шаҳри Москав баргузор шуд сафар баргардид. таҷриба ки басандагӣ намекард танҳо ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёфт. пас аз як сол ӯ дар чемпионати Осиё ки дар Ташкент баргузор гардид тавонист нишони нуқра ба даст биёрад. соли 2019 хотирмонтарин барояш шуд, зеро ӯ ба ҳадафи ниҳоии худ расид ки қаҳрамони ҷаҳон шудан буд. тақдири чемпион шуданаш ҳам дар Москав ҳал шуд, зеро ҷоми ҷаҳон боз ҳам дар шаҳри мазкур баргузор гардид ва Алишер пас аз мағлуб намудани 4 рақиб тавонист нишони тиллои мусобиқаи зикргардидаро ба даст биёрад. инчунин ӯ иштирокчӣ ва ҷоизадори як қатор мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ низ мебошад. дар хурди Алишер аз варзиш дур буд, вале бародараш мехост ӯ варзишгар бошад. иброз медоранд волидони Алишер. ҳамин бачаи манро хурдиш акаш меомад мебурд поён дақати бачаи ҳамсоя гӯштин медошт. мерафт хай ҳавас пайдо ҳамичина аввал намефоридм ки ҳам бачама мебарад дар поён. баъд оҳиста оҳиста омӯхта шудак. ҳам хай барам ака кори кад акаш ки ҳами ҳавасо дар дилш пайдо шид. ҳами варзиш дар тайёрӣ дид машқ кард. фарзанди мо аз синфи сеюми ё чорумиш дар ҳамин варзиш дар ҳақиқат мерафт. ҳам мактаби миёнаро мехонд хуб аъло, ҳам варзишда саргардон буд. барвоси мо дигар ин мардака нагуфтем ки хаяка мисол мегирем моина санъаткор биёд то хай санъаткор шад. чӣ хеле ки ҳам хечам маъқуле ҳам хел ба мо рафти худаш рафт. чун ба толори варзишӣ омад, ӯро Баҳриддин Сироҷов дар тарбияи худ гирифт. ӯ мегӯяд, аз ҳаракату амалҳои Алишер маълум буд ки метавонад дар ин риштаи варзиш ки аз варзишгар серҳаракатӣ ва чолокиро талаб менамояд муваффақ гардад. вақте ӯро мо бо тамрин қабул кардем, дар муддати як соли фаъолият дидем ки бисёр бачаи бисёр зирак аст, бисёр бачаи ки ояндааш хуб аст ва ба қуллаи баланди варзишӣ мерасад. мо қатъиу кор кардем. дар мусобиқаҳои аввал дар мусобиқаҳои сатҳи паст дар яъне федератсия мусобиқаҳо мешид, ҳам аз намуди муҳорибаҳои тан ба тан, ҳам аз намуди муҳорибаҳои универсалӣ, ҳам мо онро дар он мусобиқаҳо мемондем. хай дар мусобиқаҳои аввал мағлуб мешуд ва он дилшикаста намешуд ва бо мо мегуфтем ки хай ҳар як касе ки меҳнат мекунад ӯ баъд метавонад ки дар мусобиқаҳо баромад кунад. хай ҳамин буд ки дар тӯли чанд соле ки мо инро тарбия кардем ва ба тамрин фаро гирифтем, ӯ аллакай дар мусобиқаи шаҳри аввал ҷои аввалро гирифт ва баъд дар ҳамун сол тавонист ки дар байни наврасон дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҷои аввалро гирифт. баъд чанд сол ҳамин корашро такрор кард дар мусобиқаҳои дар синни соли хурдсолӣ. баъд мо онро гузарондем дар байни синни соли 14, 15, 16, 17 соло. аллакай дар ин синни солани ӯ тавонист ки як бисёр дар мусобиқаҳо як сатҳи баланд баромад кунад ва медали тиллои мусобиқаҳоро ба даст биёрад. сабаби ба муваффақиятҳо ноил шудани Алишерро мураббиён дар зеҳни хуб доштану пуртоқатияш медонанд. ҳамин буд ки ҳанӯз дар синни 15-16 солагӣ мураббӣ ба ӯ дар паҳлӯи худ буданро боварӣ намуд. ман фикр мекунам ки ҳамин буд ки ӯ тавонист дар синни соли баъде ки 18 сола шуд, ӯ дар мусобиқаи ҳам мусобиқаи осиёӣ бисёр фаъолона баромад кард ва дар мусобиқаи ҷаҳонӣ соли 2017 вақте мо ӯро сафарбар сохтем, ӯ дар байни калонсолон тавонист ки ҷои сеюмро ба даст биёрад ва ба ин қаноат бад нашуд ва меомад бисёр мегуфт ки муаллим, ман мехоҳам ки чемпиони ҷаҳон шавам
با ما کوشش کردیم اونها رو در دسته‌های منتخب شامل ساختیم و در دسته منتخب هم فعالیت میکرد، هم مربی کار میکرد. حتی طول سال 2019 ما او را سفربر ساختیم همراه من به شهر مسکو در چمپیونات جهان که او توانست در این مسابقه دست بالا شد و پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند برداشت، مدال طلایی چمپیونات جهان را به دست آورد. рафтан ба мусобиқаҳои байналмилалӣ на танҳо алишер ва мураббиёнро, балки модарашро низ ба эҳсосот мебурд. ӯ мегӯяд, ҳар боре писарам ба сафар мебаромаду дар мусобиқаҳо иштирок мекард, то омаданаш хоб аз сарам мепариду ташвишам меафзуд. بعدین سیروج معلم شه استاد شه اول امو مشق میدادم امو بردنش خیلی وقتی که در مسکو رفت تو اومدنش خیلی خواطیر دون بچم میشه و نمیشه خیلی وقتی که شنویدم که الشیر ما جای یکم گرفته باورکه خسندیره گریه کردم که ایولی بچه ما خیلی خیلی بعد که اومد خسند شدم بچم چمپیون شد جا گرفت خیلی که خسند شدم خدا بچه مرا خیلی دویمم تری سر بلند باشه در ورزش که اومدن این بچه ما باور که گریه کردم بچه ما میایالی خیلی تری خسندی کردم برای بچه وقتی که بچه ما دیدم دیگه یگان چی در من همون زیقی. алишер дар оилаи санъаткор ба воя расидааст, аммо бори ҳам касе ӯро барои санъаткор шудан маҷбур насохтааст, балки баръакс ҳама дастгирияш мекарданд то дар роҳи интихоб кардааш муваффақ бошад. мо дар ҷодаи санъат масалан барои халқи миллати худмон хизмат кардем. мана масалан фарзанди мо алишер масалан дар ҷодаи спорт рафт мехоҳам ки ҳамин ранги мавори хизмати софдилона кунаву дар ҳамин роҳи худаш устувор бошаву ба халқу ватан парчамбардори миллати худ бошад. тавре бароямон маълум гардид, алишер имрӯзҳо дар баробари варзишгар будан ба як гурӯҳ завқмандони риштаи варзиши мазкур дарси унифайд меомӯзонад, вале то он худ ба тамрин машғул мешавад. тамринҳои ӯ аз соати 8 то 10 давом меёбад. дар ин ҳангом ӯ аслан ба тамринҳои гармсозии бадан ва омода намудани мушакҳо барои машғул шудани ба тамрин дар давоми рӯз мебошад. ба андешаи алишер шахс бояд тамринҳоро бо нафарони сайқалёфтаи варзиш ва ҳамвазн бо худ бигузаронад то ҳолати варзишаш хубтару беҳтар шавад. аз ин рӯ ӯ барои тамрин бо худ 3 тан аз дастпарварони муваффақашро даъват намудааст. баъд аз оне ки баданро гарм кардем ба амалҳое ки бо даст ва пой кор мекунем онҳоро истифода мебарем. барои чи ин амалҳоро истифода мебарем ки зарбаҳо то чанде ҳадафрас ва пурқувват бошанд.
ҳар як рӯз тамринҳои Алишер тарз ва қоидаҳои худро дорад. Дар ин рӯз ӯ аз рӯи нақша бояд бештар болои зарбаҳои по ва даст кор намояд. дар баробари варзишгар будан Алишер инчунин аз пайи омӯзиши илми муҳосибӣ низ мебошад. Соат 10 шуд, акнун Алишер ба тамрини худ нуқта мегузорад. Ба хона меравад, зеро ӯро лозим аст то ба дарс рафтан дарсҳои гузаштаро такрор ва вазифаҳоро иҷро намояд. дар баробари ба ҳамин варзиш машғул шудан, боз дар Академияи илмҳои кишоварзӣ ба ҳайси доктор PhD айни замон хонда истодам ва аз пайи рисолаи хатми докторантӣ ҳастам, доктор PhD. Аслан дар мавзӯи иқтисодиёт ва бухгалтерия ки ҳаст, хондам баъд аз дарс ҳама ҳамин соҳаи иқтисодиётро дар бар гирифтааст. аз ҳамин китобҳои назарияи иқтисодӣ ва дигар китобҳое ки ба ҳамин ихтисоси ман вобастагӣ дорад, аз онҳо бисёр истифода бурда, аз дар вақтҳои холигӣ, дар вақтое ки берун аз варзиш ҳастам, баъдҳои машқ, баъд аз тамриндиҳӣ ба ин корҳо низ машғул ҳастем. Хеле мебинед китобҳои ба ҳисобгирӣ ва инҷо финансовӣ учёт, яъне ҳисобгирии молиявӣ, аз ҳаминҳо истифода бурда аз пайи рисолаи хатми доктор PhD ҳастам. омода шудан ба дарс дар хона аз рӯи нақшаи қаҳрамони мо 1 соат бояд давом дошта бошад. боқӣ мондаи вақти дигар барои рафтан ба дарс ва амалҳои дигари лозима сарф мешавад. Баҳриддин Сироҷов, роҳбари Федератсияи Унифайти ғайрикасбӣ ва мураббии Алишер, муваффақияти шогирдашро дар таҳсили бо муваффақона ва мутолиаи зиёди китоб медонад. Ӯ мегӯяд, дар баробари варзишгар будан шахс агар соҳиби илм бошад, муваффақ шуданаш ҳам дар варзиш осон мешавад. ҳар як варзишгаре ки саводи хуб дорад, дар варзиш яъни хуб ба воя мерасад. Ман фикр мекунам ки ҳар ин ду ҷиҳат дар Алишер дида мешид ки ҳар дин баробар мерафт, ҳам аз ҷиҳати илм, ҳам аз ҷиҳати тамрин. ҳамин буд ки Алишер тавонист ки ба ин ду ҷиҳат аз дигарон фарқ кунад. хай варзишгаре ҳаст, бисёр варзишгарое ҳастанд ки саводи он қадар сатҳи аъло надоранд ва тамринашон хуб аст. қатъи онҳо мо кор мекунем ва хай онҳо дертар мефаҳманд. кадом варзишгаре ки вақти саводи нағз дорад ё фаҳмиши хуби мактабӣ дорад, ӯро бисёр нағз фаҳмондан тезтар мешавад ва қатъи кор кардан осонтар аст. инам Алишер ҳамин буд ки мо қатъи дар тӯли 9 соли фаъолият кор кардем ва ба дараҷаи баланди варзишӣ расондем. читавре ки дидед, баъд аз дарс боз ҳам вақте он расид ки ман ба шогирдони худ дар толор машқ ва тамрин диҳам ва оғоз мекунем машқи шогирдонро. ҳама соз соат 17
дар ин соат Алишер ба ҷуз аз тамрин додан ба шогирдон дигар амалеро дар нақшаи рӯзгузаронии худ ҷо карда наметавонад, зеро масъулияти тамрин додан бар дӯш дорад. миёни дастпарваронаш нафароне низ ҳастанд ки онҳо барои иштирок дар мусобиқаҳо омода шуда истоданд ва таваҷҷӯҳ ба онҳо дар ин шабу рӯз аз ҷониби мураббиён бештар аст. тамрин бо шогирдон дар се марҳила мегузарад. аввал гарм намудани бадан, пас он иҷрои амалҳои варзишӣ ва севум санҷиши маҳорати шогирдон. дар ҳар як марҳилаи тамринӣ қаҳрамони барномаи мо аввал ба шогирдон тарзи иҷрои ҳар як амалро мефаҳмонад ва пас он усулҳо иҷро мешаванд. марҳилаи охирини тамрин ин санҷиши маҳорати майдондории ҳар як варзишгар мебошад. ҳама ин муҳорибаҳое ки дар дохили толор шуда мегзарад барои он аст ки кадом варзишгар аз кадом ҷиҳат сустӣ дорад, онҳоро бояд сайқал диҳад ва боз ҳам ҳамон ҳаракату усулҳои худашро такрор ва бисёр такрор намуда ба як сатҳи аъло он ҳаракату усулҳоро оварда расонад. читаре ки шумо дидед, рӯзи варзишии ман аз саҳар аз варзиши паберӯзӣ сар мешавад ва баъд аз ӯ ба омӯхтани дарс машғул мешавам ва баъд аз дарс бошад боз ҳам ба толор омада ба шогирдони худ тамрин медиҳам ва фаъолияти варзишии ман соати 19 ба анҷом мерасад ва баъд аз ӯ бо ёру рафиқон, дӯстон ва баъзе вақтҳо бо ҳамроҳӣ дар гирди оила нишаста ба корҳои шахсии худ боз машғул мешавам.